дорад. Чӣ мегуфта бошава? Кай меомад боша? Салом алейкум. Ассалом. Созен хубе? Ман рӯй кардам, гуфтам ки хай бирен ҳам духтарак ҳамҷода якдигаратонро бибинед, маъқул шава, баъд дар бораи туй маслиҳат бикунем. Бишинед, хай. Созен? Мешавам, шумо. Раҳмат. Хай мен немтари бачаем. Недесеку, немтариф. Бача ганда нестум. Ягон феъли бад надорам. Хай ку. Зангири шукуни ҷои айб нест, духтара хола. Хай худ мефаҳмӣ. Мақсад омадӣ мегӯям ки як баҳона дидаю ғанимат. Ҳамра гуфтем ки агар имконият боша, ина ман ягон феъл надорам, ман чиста бачаи зангир, хай худ медонӣ, қати падару модарам омадам. Гуфтам ки бирен духтара бинед, шумо ягон камбудӣ надоред? Не, ман ягон камбудӣ, ягон айб надорам. Не ки ҳамин пеши ахтон ку се нафари дига омад, мара фотия карданд, ҳар сеш отказ кард. Отказ кард? Чӣ ба? Ягон айб дорӣ? Не, ягон айб надорам. Ягон камбудӣ дорӣ? Ҳо, не ки камбудӣ дорам. Чӣ камбудӣ дорӣ? Туфли надорам, жемпир надорам, нумол надорам, носки надорам, кирта надорам, халат надорам, спичкаам надорам, гӯшворам надорам, чалаам надорам, яхдонам надорам, телевизорам надорам, холодильникам надорам, қолинам надорам, курпачаам надорам, ҳичи. Э бача, чо хастӣ? Ҳоли ман гапама тамом накардам охи. Духтари хола, шумо ба ҳазор гап зада мегиред. Ман шӯхӣ кардам, агар ман зан мегирам ку отову чанд қавр ман мекунам. Салом алейкум. Салом алейкум. Нағзин созин? Паррандоро тамошо доред? О, чӣ хел паррандои хушрӯ, бит кавборо бит. Шумо ҳамҷой? Не, пурсидам, пурсидам, айб нест. Ман бекор мондам, мурғоро тамошо омадам. Ягон ки духтараки хола, бахшиш, як гап мегӯм, не ки ҳайрон нашина. Ҳамин киртата намефурӯшед? Киртама? Охай, худ ман қати кирта бугӯ, киртаи холиро чӣ кориш мекунӣ? Не, ака хел кирта дар чашм базиби батов, хушрӯи батов. Мегӯм ки ҳамин киртата бихарам. Бахай, худ ман қатиш бихар охи. Не, ҳам киртата мехарам. Чӣ ба ака киртама? Охи, киртата ҳам хел хушрӯи тофтеста. Мегӯм Хиёлам дом меша ки ҳам кирта дар ту ҳайф шуда. میشن دیگه سلامتی خوب. خیلی دریا رو تماشا کن، خیلی مقصد دریای دهشتناک خیلی این اعصاب آرام میکنه و انسان را الهام میبخشه. فهمیدی؟ سلامت باشی، سلامت باشی. همین اکم نگاه کن وقتی تماشا میکنی اهمیت دادگی ها چقدر چشم نورش زیاد میکنه، نوری چشم زیاد میکنه. اکم گاه گاه هم چخلی یه هفته یه بار اینجا و میخوریم، اینجا چق چق میکنیم، صحبت میکنیم. برای چی میگن که عشق به پایان است. جان یا چی پرسم؟ بیا لای عقده بشینه گپ زنیم. ها لای عقده بشینه 10 چی بپرس، 15 چی بپرس. اینه اصلا جان همین مقصد چیه که همین دریا من میارم وقتی که تماشا بدی موی رو دیگه، موی رو دیگه، موی رو دیگه. دیدی موی خیلی میکنن دیگه تماشا چه کسی خیده. نگه قورباغه رو نگه موی رو سوکیسه نگه. دیدی چه خیلی رو نگه. واه نگه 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 موی رو دیدی کپکه دارم. دیدی انا مرحمت کرده بشینه تماشا کنه. انا چند سوالی داری سوال دادم میگم. یگان چی پرسیدنی باشه پرسیدن بگم. به جان یک چی پرسیدم. میگم که اینا می دوگانای من کو. خیلی میگه خطی کاوالرمون تماشا میریم، رستوران میریم، پارک میریم، خیلی می جای رمانتیک میرونده. انا من اهمیت دادم که 2 ماه دخمون گام میزنیم کو. تو فقط کی که تماشا بگو اینه میجا میو چی تو یگان طرف خونه من نمیبری. مقصد دوگانای شما گفتن که کاوالرمون قطعی ما رستوران طرف خونه مقصد میریم و یگان دچا میریم، یگان ساحل و یگان جا موی خری پای خری هرچی. شما همراه سوال داشتین که چی با شما ما را طرف خونه نمیبره اینجا میاره. اینجا یه جایی که انسان در اولش که الهام میبخشه، دیمش که او مستن. مثلا ما شما را اگر طرف خونه برم فهمیدی؟ اون طرف خونه هر یه اوقات بلازه داره دیگه یکم دویم هم میزنی، سیم چهارم هم میزنی، چکر هم میزنی، زلین هم میزنی، سلات هم میزنی، شاشلیک هم میزنی، تبکر هم میزنی. دیگه او چنده عقلی تو نمیگیره که پلی را کی میتا.